аз ширкати шифофармо ба шумо якчанд доруҳои табобатиро тавсия медиҳем. Эпимедиум неопаста барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мо ва шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, оиди қурби асъори имрӯза барои шумо маълумот метиҳем. То охирша тамошо кунен ва лайк мондана дар видео фаромӯш накунен. Ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳем. Касое ки мехоҳанд проверка кунанд ки депортатсияшон ба Россияра кушода шудагӣ ҳаст ё ки не, дар инами рақамҳо WhatsApp-ижда муроҷиат кунен. Проверка мекунад ки въезди шумо кушода ё ки маҳкам. Мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, таи 3 рӯзи охир қимати рубли русӣ коҳиш ёфта ба нишондиҳандаҳои миёнаи моҳи май расид. Дар ин муддат доллару евро дигарбора майли гаронӣ пайдо карданд. Ба ҳамаи мо ва шумо маълум аст ки қурби асъор рубл ба сомонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза болоравиш дар назар буд. тӯли як моҳи охир баробар ба 175 сомон, 177 сомон ё 180 сомона дар бар мегирифт. Вале 3 рӯзи охира ки пасшавии қурби русӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба назар мерасад. Мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар шудагӣ аст ба 162 сомону 50 дирам. ва ногуфта намонад ки дар ҳар банки Ҷумҳурии Тоҷикистон қурби асъор рубл ба сомонӣ ҳар гуна мебошад. аз 162 сомону 50 дирам то 168 сомона дар бар мегирад ки аллакай аз як ҳафта пешина хела паст шудагӣ астай. ва қурби евро ва доллар боша назар ба ҳафтаи гузашта каме болоравиш дар назар расидагӣ. Бародарони азиз, ин буд маълумот оиди қурби асъор дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дар канал ҳатман обуна бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.